ҳукумати Тоҷикистон пешниҳоди муҷозоти мардони ба истилоҳ сабукпоро напазируфтааст. Дар охири соли 2017 достони кулли Тоҷикистон дар тарҳи иловаҳо ба кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ пешниҳод карда буд ки барои истифода аз хидмати фоҳишаҳо ҷазо таъин карда шавад. ахиран ҷазо ва ҷаримаи занон барои машғул шудан ба танфурӯшӣ сахттар гардид, аммо мисле ки мардон сарфи назар шуданд. Ин мавзӯъро ҳамкорам Абдулло Ашуров дунбол дошт ва ҳоло ба ӯ меорам. хуб, Абдулло, салом. Яъне метавон гуфт ки мардон барои истифодаи хадамоти занони сабукпо ҳатто танбеҳ нахоҳанд шуд? салом, воқеан шаҳло, баъд аз 2 сол кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тағйир ёфт, аммо барои мардоне ки аз занони танфурӯш истифода мекунанд ҷазо таъин нашуд. баръакси он ҷазо ва ҷарима барои машғул шудан ба танфурӯшӣ сахттар гардид. бар асоси тағйири ахир дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ҷарима барои машғул шудан ба танфурӯшӣ 2 баробар бештар шудааст. агар қаблан барои ин кор аз 550 то 1100 сомонӣ ҷарима пешбинӣ мешуд, ҳоло ҷарима то 1650 сомонӣ таъин шудааст. барои такрори ин амал аз 1650 сомонӣ то 2750 сомонӣ ҷарима ва ё 15 шабона рӯз ҳабс муқаррар шудааст. бо ин вуҷуд дар додситонии кул мегӯянд ворид нашудани лоиҳаи қонун барои ҷазои мардоне ки аз танфурӯшон истифода мекунанд маънои пурра рад шудани онро надорад. дар додситонии кул ба радиои озодӣ гуфтанд эҳтимол аст дар оянда дубора ин лоиҳа пешниҳод шавад ва шояд ҷонибдорӣ гардад. дар Тоҷикистон занро барои танфурӯшӣ ҷарима ё ҳабс мекунанд, вале мардон аз ҷавобгарӣ озоданд, ҳарчанд аз нигоҳи ахлоқӣ рафтори ҳарду маҳкум мешавад. хуб, бубин Абдулло, замоне ки ин пешниҳоди доистонии кулли Тоҷикистон расонаӣ шуд, сару садои зиёде ба бор овард ки ҳам мухолифонро дошт ва ҳам ҷонибдоронро. ҳоло ки ин пешниҳод ба матни қонун ворид нашуд, вокунишҳо чӣ гуна ҳастанд? шаҳло, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандии танфурӯшонро аз ҷумлаи беҳуқуқтарин қишри ҷомеа дар Тоҷикистон меноманд ва мегӯянд ҷазо нагирифтани мардон барои истифода аз хадамоти занони фоҳиша мисли ин аст ки касеро барои фурӯши маводи мухаддир ҷазо медиҳанд, аммо харидорро не. ҷомеашиносон мегӯянд дар ҷамъияте ки занҳояш чунин роҳро интихоб карданд, пас мушкилро дар мардҳои ҷомеа бояд ҷуст, чун маҳз онҳо занонро ба ин рӯз расониданд. мувофиқи қонунҳои Тоҷикистон, танфурӯшӣ ва ё фоҳишагӣ ҷиноят ба ҳисоб намеравад, вале ҷазои маъмурӣ дар шакли ҷарима ва дар ҳолати такроран содир кардани ин кирдор то 15 шабона рӯз ҳабсро дар пай дорад. бинобар иттилои манобеи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар соли 2018 ҳудуди 6000 зан ҳамчун бадахлоқ ва танфурӯш сабт шуданд. аз ин шумора 32 нафар ноболиғ буда 1500 нафар аз 18 то 30 сола ва боқимонда 30 сола ҳастанд. хуб, сипос Абдулло барои суҳбат. зимнан бо вуҷуди он ки вазорати корҳои дохилӣ пайваста аз боздошти занони сабукпо ва муштариёни онҳо хабар медиҳад, моҳи июли имсол навори таҷрибавӣ дар мавриди кору зиндагии занони сабукпоро ғайриахлоқӣ хонд. Мақомот 4 ҷавонеро ки дар сабту нашри он ширкат карданд ба паҳн намудани маълумот дар бораи ҳаёти шахсӣ муттаҳам намуданд. ҳарчанд ба қавли блогерҳои тоҷик онҳо фақат мехостанд воқеиятро бигӯянд ва ҷинояте содир накарданд. барномаро идома медиҳем. бахши муҳити зисти шаҳри Панҷакент корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин мавсум ба зарафшонро барои нодуруст ҷойгир кардани партовгоҳҳо ба маблағи 250 000 сомонӣ ҷарима кард. намояндаи бахши экологияи Панҷакент мегӯяд ҳоло корхона ҷойи рехтани сангрезаҳои кони оҳакро тағйир дод ва дар маҳалли бехатар мепартояд. аммо масъулони ин бахши экологӣ гуфтанд ки ҷаримаи корхонаи зарафшон ба масъалаи талаф ёфтани моҳиҳо дар дарёи Шинг иртибот надорад. риоят нашудани меъёрҳои ҳифзи муҳити зист аз тарафи корхонаро баъд аз он ошкор карданд ки чанде пеш марги моҳиҳои зиёде дар ин рудхона сокинони соҳили рудхона ва муҳофизони табиатро нигарон кард. як афсари сӯхторнишонӣ дар Таиланд миёни мардум ҳамчун морбоз шинохта шудааст. ӯ соли садҳо морро аз хонаҳои сокинон берун меорад ва онҳоро аз хатар мераҳонад. умуман дар Таиланд хадамоти сӯхторнишонӣ ба хадамоти зидди мору дигар хазандаҳои нохонда табдил шудааст. чуночарои мавзӯъро Каймарси Атто медонад. афсари хадамоти сӯхторнишонии шаҳри Бангкок Пуньё Пукпиньё ноаён мори афъии 5 метреро аз боми манзил берун мекашад.
این مرد 50 ساله مقاومت پیتان را شکست داده او را در خلطه پلاستیکی جای